Sí. салом алейкум ба ҳама падарон, модарон, хоҳарон ва бардорони азиз. Бародарони азиз, имрӯза видео хостам як чиро ба саҳми шумо расонам. Аллакай ҳамаи мо шумо медонем ки дар тамоми дунё бемории коронавирус ҳамаи дунёро ишғол карда гирифтагӣ аст. Бемории коронавирус яъне мо ба забони туркӣ пневмония мегӯем, илтиҳоби шуш. Ман дар ин видео чӣ гуфтани ҳастам? Гуфтани ҳастам ки ҳозир мо вақте ки занг мезанем больница ёки ёри таъҷили занг мезанем, умуман қабулмо намекунанд. аз сабаби ки ҳамаи больницаҳо банд ҳастанд, бисёр касалиҳои коронавирус бисёр аст, қабулмо намекунанд, мақсад дази телефоншон намебардоранд. Ман гуфтани ҳастам ки агар шумо дар кадом шаҳрҳои Россия ки боше набошем, духтури шинос агар бошанд дар наздиктон, мақсад шумо метавонед ки дар ҳамон ҷо, дар ҳамон наздики духтур аст, дар ҳамон ҷо квартира симат карда 5 рӯз дар кор бошад, 5 рӯз личен мегирӣ, 10 рӯз дар бошад личен мегирӣ, соз мешавад, бу квартира меспорӣ мера. Тогда выгодно, чӣ выгодно? Выгоднош ҳамин аст ки 1000 рубл мақсад дар квартира меспорӣ. Агар дар больница, агар ту хоҳ нохоҳ, агар бемории коронавирус ҳам бошӣ дар больница, вақте ки хоб мешавӣ, всё ту дар ҳамон больница сум меспорӣ барои як койка. Як койкаи вай нишон бидем мисол. Як койкаш яъне як каравотка. Вақте ки худат меспорӣ 5000 медиҳӣ дар больница. Шаҳри Москва ҳамин хел аст. Ман дар шаҳри Москва кор мекунам, ҳамин хел аст. Мақсад шумо бинед ки мақсад 10000 рубл то 10 рӯз 10000 меспорӣ, 10000 рубл мақсад ду хона, мақсад дар ихтиёр даяга. Мисол свободно мегарди Исус, ама тавбатота хушрӯ мегирӣ. Ин як маълумот барои шумо буд ва гуфтани ҳастам ки агар шумо бародар азиз, касоне ки ба ман муроҷиат кардани бошанд, касоне ки ба беморӣ гирифтор шуда бошанд, метавонанд ки ман номероро дар тариқи навор мемонам, метавонанд ки дар ин территорияе ки ман зиндагӣ мекунам, дар ин территория мисол ягон ҷо квартира снимат кунанд, ман барам хизматшона бирасонам. Барои чӣ? Барои ки ҳамаи мо шумо медонед ки самоизоляция, карантина ҳама ҷо шаҳри Москва аз сабаби ки пропускной режим аст, мо наметавонем гашта. Барои охира ман аз ҳама шумо хоҳиш мекунам ки бародарои азиз, ин беҳтарин условия аст, беҳтарин шанс аст барои якдигара наҷот додан. Хайр медонам ки ҳозир пулам ёфтанаш мушкил аст, не ки саломатӣ дар одамизод ҷои аввал меистад. Ва боз гуфтани ҳастам ки бародарои азиз ки медонам касалҳо бисёр ҳастанд, беморҳо бисёр ҳастанд. Вақте ки шумо занг бизанед, телефонтонро намебардоранд. Ман чӣ хеле ки гуфтам номеро дар зери навор мемонам. Шумо занг занед, ман ҳамчун хизмати худа ба халқи тоҷик мерасонам. Телефонро мебардорам. Ҳай одами мисол ҳар хел аст. Мақсад ман хизмати худа ҳамчун духтур кӯшиш мекунам ки расонам. Ман ягон сагараи боям нестам ки мақсад ба ҳар як одами ситора ваъда кунам, лекин ҳамчун духтур хизмати худам метавонам ки ба шумо расонам. хуб, саломат бошед, худо нигаҳбонтон бошад.